дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо Лавров, Шойгу ва Казак вазъи Афғонистону ҳимояи марзро баррасӣ карданд. муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва Қосим Ҷомарт Тоқаев вазъи сиёсию низомии Афғонистонро баррасӣ карданд. ЗАС: вазъи мураккаб дар марз боқӣ мемонад. созмон ба худдорӣ аз даргириҳои қавмию мазҳабӣ дар Афғонистон даъват кард. Аҳмад Масъуд ба Парлумони Аврупо даъват шуд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳайати воломақоми Русияро ки феълан дар Душанбе қарор доранд ба ҳузур пазируфтанд. пешвои миллат бо вазирони Русия вазъи Афғонистон ва масъалаи ҳамкории низомиро баррасӣ карданд. тибқи иттилои дафтари матбуоти президенти мамлакат, дар ин мулоқот ки дар қасри миллат баргузор гардид, аз ҷониби Русия вазири корҳои хориҷӣ Сергей Лавров, вазири мудофиа Сергей Шойгу ва муовини роҳбари маъмурияти президенти Федератсияи Русия Дмитрий Казак иштирок карданд. ин дипломату низомиёни баландпояи Русия барои иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай дар Тоҷикистон қарор доранд. аз ҷониби Тоҷикистон дар баробари президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот ҳамчунин Саймумин Ятимов, раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ, Шералӣ Мирзо, вазири мудофиа ва Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷӣ ҳузур доштанд. дафтари матбуоти президенти мамлакат мегӯяд, дар мулоқот ҳамаи ҷанбаҳои мубрами ҳамкорӣ аз ҷумла дар бахшҳои низомӣ ва низомию техникӣ баррасӣ шуданд. манбаъ таъкид намудааст, ки вазъи ҷории низомиву сиёсии Афғонистон аз мавзӯъҳои меҳварии нишаст буд. инчунин ҷонибҳо масоили нишастҳои сатҳи олӣ дар пеш истодаи созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхай дар шаҳри Душанберо баррасӣ карданд. мулоқотҳои сатҳи олӣ дар шаҳри Душанбе бо ҳузури роҳбарони кишварҳои минтақа санаҳои 16-17 сентябр дар назар аст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳамтои қазоқи худ Қосим Ҷомарт Тоқаев, ки барои иштирок дар ҷаласаи шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба Тоҷикистон омад, дидору гуфтугӯ карданд. бинобар иттилои дафтари матбуоти президенти мамлакат, зимни мулоқот ҷонибҳо масоили рушду густариши робитаҳои шарикию стратегии ду кишвар ва мавзӯи мушкилоти минтақаию ҷаҳониро мавриди баррасӣ қарор доданд. ба иттилои манбаъ, пешвои муаззами миллат зимни ин мулоқот аз сатҳи рӯ ба рушди равобити дуҷонибаи Тоҷикистону Қазоқистон дар ҳама бахшҳо изҳори ризоият намуданд. гуфта шудааст, ки тарафҳо ба масъалаи рушду тавсеяи ҳамкорӣ дар соҳаҳои иқтисодию тиҷоратӣ, саноат, кишоварзӣ, нақлиёту боркашонӣ, ҳарбӣ ва дигар бахшҳои барои ҳарду ҷониб судманд таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. дар ин мулоқот президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Қосим Ҷомарт Тоқаев барои таъсиси корхонаҳо ва марказҳои муштараки тақсимоти яклухт дар Тоҷикистон ва баргузории вохирии навбатии машваратӣ дар соли 2022 дар Тоҷикистонро ба мувофиқа расиданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар гуфтагӯ бо ҳамтои қазоқи худ бори дигар мавқеи ягона ва устувори Тоҷикистонро нисбат ба ҳалли фарогири қазияи ин кишвар таъкид намуданд. ваз дар марзи кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, ки дар ҳамсоягии Афғонистон қарор доранд, мураккаб аст. ин нуктаро Станислав Зас, дабири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ, дар суҳбат бо хабарнигорон дар Душанбе баён дошт. вазъият дар наздикиҳои марзи кишварҳои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ амалан мураккаб боқӣ мемонад, таъкид доштааст ӯ. изҳороти дабири созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ дар пайи ҷаласаи муштараки вазирони мудофиа ва корҳои хориҷии кишварҳои узви созмон дар Душанбе садо дод. аз мавзӯъҳои марказии мулоқотҳо дар Душанбе масоили марбути Афғонистон мебошанд. мақомдорони кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ созиш карданд, ки чораҳои муштарак барои бартарафсозии таҳдидҳо аз Афғонистонро такмил медиҳанд. зас мегӯяд, дар сурати таҷдиди вазъ дар марзҳои ҷанубии Тоҷикистон барои кишвар тамоми кӯмакҳо аз низоми то дипломатӣ ироа хоҳад шуд.
дар ҷалсаи муштараки шӯрои вазирони мудофиа, вазирони корҳои хориҷии кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва котибони шӯрои амнияти ин созмон изҳороти муштарак дар бораи вазъи Афғонистон қабул карда шуд. дар изҳорот аз тамоми гурӯҳҳои қавмию мазҳабии Афғонистон даъват шудааст ки аз даргириҳои мусаллаҳона худдорӣ намоянд. таъкид шудааст ки дар Афғонистон бояд чораҳои зарурӣ барои ба эътидол овардани вазъ, ҳифзи ҳаёти сокинони мулкӣ, барқарории сулҳ, рушди иқтисод ва решакан кардани ҷиноятҳои террористию маводи мухаддиротӣ амалӣ шаванд. дар баробари ин кишварҳои узви созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ зарур хонданд ки ҳар хатари бархоста аз қаламрави Афғонистон ҷилавгирӣ шавад. инчунин азми қоте барои истифода аз имконоти созмон барои таъмини амнияти кишварҳои узв баён шудааст. инчунин аз ҷомеаи ҷаҳонӣ даъват шудааст ки кӯмакҳои башардӯстонаро ба ҷомеаи Афғонистон афзоиш диҳанд. созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ омодагиашро барои кӯмак ба Афғонистон дар масъалаи таъмини сулҳу субот ва рушди кишвари озод аз терроризму маводи мухаддир баён дошт. дар баробари ин таъкид шудааст ки кишварҳои узви созмон омодаанд талошҳои ҷомеаи ҷаҳониро барои эътидоли вазъи Афғонистон зери назару ҳамоҳангии Созмони Милали Муттаҳид дастгирӣ намоянд. аҳмад масъудро ба парлумони Аврупо даъват карданд. дар ин бора Амид Ховар бо истинод ба агентии иттилоотӣ MH-News хабар медиҳад. агентии MH-News аз қавли Али Майсам Назарӣ, сардори шӯъбаи равобити хориҷии ҷабҳаи муқовимат, навишт ки парлумони Аврупо ба муборизаи қаҳрамони миллӣ Аҳмадшоҳи Масъуд баҳои баланд дод ва пас аз 20 сол Аҳмад Масъуди Хурдиро ҳамчун вориси ӯ эътироф кард. дар гузориш гуфта мешавад ки вакилони парлумони Аврупо Аҳмад Масъуд роҳбари ҷабҳаи муқовимати миллиро ба парлумони Аврупо даъват карданд. сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар тансияту неканон бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.